Салом алейкум, дӯстони азиз. Ростӣ оребан бисёр директа ки шудам интернета дидам имрӯз рӯзи дароз бисёр навистанд ки Дамирбек Олимов гузаштааст. Ин воқеанам хабари дуруст аст. Ман худам ҳозир аз ноҳияи Диваштиш омадам ба шаҳри Душанбе. Вақте ки субҳ фаҳмидам, ҳамроҳи нигинам Онқулова равон шудем ба ноҳияи Диваштиш. бародари бисёр меҳрубони мо, бародари бисёр хоксори мо, санъаткоре ки овози беҳтарин дошт. Инсонгарии ин нафар умуман ҳадду сарҳад надорад. Меҳрубонии ин нафарам ҳадду сарҳад надорад. Воқеанам шахси беҳамто ва ин марги нобаҳангом аз мо дӯсти азизи мо, санъаткори асил, маҳбуби дили ҳамагонро бурд. барои ҳамин фақат дуо мекунем бигзор хонаи охираташ обод бошад. биёед бисёртар барои якдигар корҳои нек кунем, зеро чӣ хеле ки ман ин субҳ ин хабарро шунидаму ин чизро дидаму барои худ як чизро дарк кардам ки воқеан ҳар як дақиқаи зиндагии мо ғанимат аст. биёед бисёртар ба якдигар корҳои нек кунем, ба якдигар кӯмак расонем ва наздикону худро эҳтиёт кунем. ба наздикони Дамирбек Олимов, ба падару модарашон, барои ҳамсарашон, фарзандонашон боз ҳам сабри ҷамил. ташаккури зиёд, дӯстони азиз.